115,000 сомонӣ ҳавлии фурӯшӣ ки иборат аз 15 сотиқ замин мебошад. бениҳоят замини калон аст. 3 дар хона дорад, инчунин коридор, баня, як ҳавзи 13 тоннага, як ошхона ва боз як таи дигар кухняям ҳаст. дӯстони азиз, дар назди ҳавлӣ мағозаи хӯрокворӣ ҳаст, мактабу балнитсаям ҳасту камтар дуртар мебошад. дӯстони азиз, ҳавлӣ дар ноҳияи Данғара ҷойгир мебошад, деҳаи Лолазор. нархаш ҳамагӣ 115,000 сомонӣ. албатта ки савдо дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. аз номи канали Дом Тиҷей барои маълумоти бештар зан зада пурсон шавед. рақамҳои соҳиби хона WhatsApp доранд. дӯстони азиз, дар охир хотиррасон мекунем, суратҳое ки дар рӯи экран дидем, ин суратҳое мо худмон нагирифтагием. ин суратҳое ба мо соҳиби хона гирифта рӯй кардагианд. албатта ки сурату видеое ки мо мегирем ва умуман сифаташ дигар хел аст ва ба ҳамин навор мо ба анҷом мерасад. раҳмати калон ки моро то охира тамошо кардем. барои рекламаи хона ба рақамҳои 97 14 55 15 дар WhatsApp ё ки Telegram муроҷиат кунед. то боздид барори кор. худо нигаҳбон.